имрӯз китоби дар варақ зада хыда шӯйшид имрӯз пеши доми ювода шаҳ омада туйшид имрӯз ба ханда бурданаш имрӯз ба фата буд шави туйит кору майғамта сата буд идоф намегум бо рафту идоф аниқ бурданит эй хаёлҳои ишқию ралик хурданит ӯ хонаи шушдая ки ҳар шавда дига қичоқа яр шавтай трезаш нара наковишки гиҷодай ӯ айта хела дур шид раҳи зиндагӣ алишид ӯ домоди боёфти ғам барои камбағалӣ шид ӯ да ёдиш намон прогулкаи рӯдакитонам а ёдиш меброра тез ишқи кӯдакитонам барое ки да бараш ҳар шав дига касай фикроша дигаси мебараш мегаш ай паи ҳаётша рал ғам нахи нагу чида намекната ёд барое ки чанқа пасу кӯдакдор мешава бо фикри кӯдак шакна ё свидания сухдиёна фикри шӯй коргар шакна ё рале ҳаррӯз пиёнай даиқа ва хозгориш накади фақат гашти дига кас хозгошид гирифташ ҳаёташ саршид аки ғам нате кори хитака ҳаёта ёв мефаҳмам дӯсташ медошти неки хай ҳаётай бо дигаша ёв дигаша дӯстдор ту дигашагӣ намеша дӯст медорӣ мешканата камбағалӣ ғам дур гирехта натонисти киштима очада кофти кови бача ҳар шавай пиштима ма ҳар шав ба паи пом имзо мемонам да тайдомат интизорам ҳатто хиёнат накардам да номат бадномам када кишқидреб студия даводав неки эа салима ёд кадам мазай лавота чида розӣ накади ётата кинатията тер качаш биди нахо надида гирията эти гирья накадай о фақат хандидай беақлим хиёл кадам ки ранги мати ғам дидай неки афсуста ба хонаи бахтам онди қадам амаи хушбахти дур аёдам набровардам на нигоҳта на гапота на нозу ноз ки ниёта шави борон бисед када фақат қичоқ ки ниёта набровардам аёд набиромади аёдам амур нишонат хато буд ки нарафтай ҳаётам рафту рамазаи ҳаёта то хамондай хаёлаш айдагонашам бур пирсидам чӣ хелай аҳволаш паҳ ку давре ки медидам шаб ҳар бегонӣ ози хона ё чашредка миёя меҳмонӣ неки ма успети дидаша намекна моли каса ю пацан дӯсташ медора ба орзу ва аввасай ту ай ма нашиди ай байни мо як аз хушбахтай вақте ки да интизориш сарф мешава бикш вақта тира ғам чи дар кора э бача чи умед дорӣ тирам пацани ҷавонӣ вақти сафед дорӣ нагу хазонам кад нагу бадбахтам кад партофтам бугу марам хушбахтам марам ёри нав ёфтам нишонате сухтанта нишонате ғам хурданта ки дилаш намесӯза як бора мехоҳа мурданта мехоҳа давиданта биданта да тай трезаш коре ки нарези ашкушаш қатор бирезаш ӯ бисӯза даргира да фироғи тибеста ма да сурат хирсандам аз заводскои хенеста ғам дур гирехта натонисти киштима очада кофти кови бача ҳар шавай пиштима ма ҳар шав ба паи пом имзо мемонам да тайдомат интизорам ҳатто хиёнат накардам да номат